салом, ман ҳастам Муҳаммад Гаиров. Ман боварӣ дорам ки бисёре аз шумо дар ягон ҷо кор мекунед ва ҳам маоши хуб низ мегиред. Аммо чӣ кунем ки маоши мову шумо ба маоши футболбозон баробар намешавад? Ҳарчанд ки дар бештари маврид мову шумо аз онҳо дида зиёд меҳнат мекунем ё аниқтараш онҳо аз мо дида камтар меҳнат мекунанд. Ман албатта ҳамёни касеро шумориданӣ нестам, аммо биёед барои фаҳмидани он ки бозингарони Барселона чӣ қадар ҳаққи заҳмат мегиранд, як бор пулҳои онҳоро баршуморем. Фақат агар дили касе сус бошаду ё сахт пулдӯздор бошад, хоҳиш дорам ягон пачка валидол бо худ гиред, бахусус вақте ки гап сари маоши мес меравад. Дар ягон ҷо баъзур шинед мо бошад сар мекунем. Барселона дар 31-ум тури чемпионати Испания Хетаферо дар майдони худ пешвоз мегирад. Дар 11 бозии Ла Лига дастаи каталонӣ ҳамагӣ як маротиб мағлуб шудааст, аммо мағлубияти асосӣ бар зидди Реал буд. Пеш аз он Барса 6 маротиб пайҳам ғолибият ба даст оварда буд, лекин ғолибият дар ҷоми Испания ба Атлетик Билбао таби бозингарони Куманро болида сохт. Ба ғайр аз ин Барселона то ҳол барои чемпион шудан дар Ла Лига бо Атлетико Мадрид ва Реал рақобат мебандад. дӯстони мо аз 1x дар ин бозӣ коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунад, аммо ман бошам дар он ставкаи монам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 1,163. шумо бошад интихоботонро худатон кунед. инчунин ҳамаи онҳоеро ки регистратсия мекунанд бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. чунончи медонед айни ҳол вазъияти иқтисодии Барселона чандон хуб нест ва на ҳамавақт бозингарон маоши худро сари вақт мегиранд. албатта фаҳмиши мо дар бораи он ки дар як ҳафта 30 ё 100 ҳазор кор мекунанд чандон дуруст нест, зеро маблағҳои ҳангуфт дар ним сол як маротиб ба ҳисоби онҳо мегузарад. клуби каталонӣ дар моҳи декабр январ ба ҳисоби бозингарони худ ягон тину танга нагузаронид. ваъда ба моҳи феврал монд, аммо ин ҳанӯз ваъда аст. мо бошем аз камбағалҳои даста оғоз мекунем. Рики Пуч, дастпарвари мактаби Ла Масия мавсими гузашта хело зиёд ба ҳайати асосӣ ҷалб мешуд. имсол бошад Куман чандон хустори дидани ӯ дар ҳайати асосӣ нест. Пуч ҳафтаи ҳамагӣ 31 000 евро кор мекунад. аслан мардумони СНГ дар як моҳ ҳамин қадар пул кор намекунанд. ҳеҷ гап не, чӣ хеле ки мегӯянд ҳар кас ба қадри фаҳмишаш. Сержино Дести амрикоӣ хело бозингари хуб аст, кӯшиш мекунад. беҳуда барои ӯ ба 1,21 миллион надоданд. Дест дар як ҳафта 47 000 ба ҳамёни худ ворид мекунад ки ин 2,4 миллион дар як солро ташкил мекунад. ӯ ҳамагӣ 20 сола асту аллаке миллионер шудааст. акнун Фирпо ҳанӯзам бозингари ҳайати асосӣ нест ва ин мавсим ҳамагӣ 12 маротиб ба майдон омадааст ки 540 дақиқаро ташкил мекунад. хело кам, ӯ барои ана ҳамин кам 47 000 дар як ҳафта кор мекунад, мисли Сержино Дест. акнун ба сатҳи болотар нигоҳ мекунем. инҷо дарвозабони 31 сола Нето меистад ки аслан гоҳ-гоҳ Терштегенро дар дарвоза иваз мекунад. дақиқаҳои дар майдон будаи ӯ хело каманд, зеро ӯ ҳамагӣ дар 16 дидор ширкат кардааст. Нето аз бачаҳои ҷавони Барса камтарак зиёд, яъне 65 000 дар як ҳафта мегирад. фикр дорем барои нон ва равған инчунин тухми моҳӣ мерасад. дар як сол ин маблағ 3-4 миллионро ташкил мекунад. агар шумо чунин маблағ медоштед чӣ кор мекардед? акнун ягон чиро сахт доред. охир ҳозир гап сари 100 000 дар як ҳафта меравад ки мо шумо дар шаби хоб ҳам намебинем. ин маблағро Фернандес мегирад. рости агар шумо мухлиси Барселона набошед, ин номро ҳатто ба хотир оварда наметавонед. охир ин марда гуфти русо Папразнику мегираед. ӯ ин мавсим ҳамагӣ 17 дақиқа бозӣ кардааст. баъд Лапорта мегӯяд ки барои харидани Холланд сум надорам. ин қадар сумро Жезус барои як қиёмат ҷонканӣ дар Сити ва Мейсон Маунт дар Челси ва Алисон дар Ливерпул мегиранд. акнун биёед дар бораи бачаҳои гӯем ки пеши чашманд. Климан Лангле мешавад. Лангле бозингари ҳамешагии ҳаят буда яке аз ҷузъиёти асосии хатти муҳофизати Барса мебошад. ӯ ин мавсим дар 27 бозӣ ширкат карда ва ҳатто як гол ҳам задааст. ӯ барои ин кораш 115 000 евро мегирад. аммо боварӣ дорам ки фанатҳои Барса омоданд ки ӯро бо дилхоҳ муҳофизатгар иваз кунанд, аммо онҳо ба ҳеҷ ваҷ Терштегени дарвозабонро иваз карданӣ нестанд. маҳорати олӣ, чусту чолокии беамту ва баромадҳои олӣ. дарвозабони олмонӣ дар Барса 175 000 тӯли як ҳафта кор мекунад ки солона он 8,8 миллионро ташкил мекунад. акнун дар бораи як санги вазнини дигар Жорди Алба ки дар найрангбозӣ ҳамто надорад. ҳафтаи ӯ ба ҳамёни худ аз хазинаи Барса 185 000 ворид мекунад ки хело маблағи калон дар олами футбол аст. солона ин маблағ ба 9,6 миллион евро мерасад. як замоне Серхио Роберторо ба хотири иваз кардани Андрес Иньеста ба ҳайати якум ворид карданд. ӯ Иньестаи бузург шуда натавонист, аммо яке аз бозингарони калидии Барселона гашт. Серхио ҳафта 190 000 евро мегирад ки дар маҷмӯъ як сола қариб 10 миллион евро мешавад. болотар
калонтар аз Роберто ба якборагӣ ду бозингар Дембеле ва Умтити меистанд. Рости ин ду бозингари фаронсавӣ мунтазам аз ҷониби мухлисон барои бозиашон интиқод мешаванд, аммо шартномаи онҳо хело равғанӣ буда моҳи 240,000 сомонӣ астағфируллоҳ евро ба даст меоранд. Ин бошад дар як сол 12 миллионро ташкил мекунад. акнун ки марзи 10 миллионро гузаштем, бояд боз болотар бинем ки онҷо чӣ гап аст ва ин ҷо гапҳое ҳаст ки гӯши мову шумо барои шуниданашон чандон одат накардааст. гап ин ки дар ин сатҳ Жерар Пике, вазири дифои Барселона ва Миралин Пианиш ҷо гирифта ҳар ҳафта барои хонаводаи худ 250,000 евро кор мекунанд. Аммо Серхио Бускетс бошад дар гирифти маош хело бартарӣ дорад. нигоҳ накарда ба он ки сину соли ӯ ба ҷое расидааст, Бускетс хело хуб боз мекунад. ана барои ҳамин бозии хуб ӯ ҳафтаи 295,000 евро мегирад ки солна 15,3 миллионро ташкил мекунад. акнун тасаввур кунед ки Бускетс 295,000 кор мекунаду Френки де Йонг 400,000 дар як ҳафта. агар ба хизматҳои Бускетсу Френки барои Барселона нигоҳ кунем, фарқ аз замин то осмон аст. солна бошад бозингари голландӣ 21 миллион евро кор мекунад. албатта 400,000 де Йонг дар қиёс ба маоши ҳафтаинаи Антуан Гризман чизе нест. бозингари фаронсавӣ тавонист ки барои худ шартномаи ҳангуфте ба имзо расонад ки бар тибқи он Гризман 660,000 евро дар як ҳафта ба даст меорад. шумо тасаввур кунед ки Тер Штеген худро дар вақти гирифтани маош чӣ хелист мекарда бошад. охир ӯ 10 маротиб бештар аз Гризман ба Барса нафъ овардааст, аммо рақси бозингари фаронсавӣ эҳтимол қимати дигар пайдо кардааст. тӯли як сол бошад Гризман 34 миллион евро аз ҳамёни Лапорта мерабояд, аммо маоши Гризман дар қиболи пули мегирифтаи Лионел Месси ба хасе намеарзад. чанде пеш дар расонаҳо маълумоти маоши солнаи бозингари аргентинӣ пайдо шуд ки бар тибқи он маоши солнаи Месси 139 миллионро дар як сол ташкил мекунад. бале, ин ҷо андозу боз кимчӯи дигар шомиланд, аммо ҳатто агар ин ҳаморо низ аз ин маблағ барорем ҳам он 76 миллион дар як солро ташкил мекунад ки ҳафтае 1 миллион хоҳад буд. аммо ин ҳам охири кор нест. агар Месси дар 60% бозиҳои Барса бештар аз 45 дақиқа бозӣ кунад, боз 1,2 миллиони дигар ба даст меорад. барои ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо бошад 3,9 миллиони дигар. боз дар охири ин мавсим Месси 66 миллиони дигар барои тамоюл доштан ба даста мегирад. ин шартномаи нотакрор ҳанӯз соли 2017 ба имзо расида буд ва фақат барои бастани он Лео иловатан 115 миллиони дигар бонус кор кардааст. агар ҳама ин бонусҳои 4 соларо барои ғалаба ва ширкат дар бозиҳои яксо кунем ҳам, Месси боз аз даста то пардохти андоз 740 миллиони дигар мегирад. 740 миллион ин маблағе аст ки баъзан аз давлатҳои олам дар буҷаашон надоранд. маоши ҳафтаинаи ӯро бошад федератсияҳои футболи даҳо давлати рӯи дунё орзу мекунанд. акнун ҳайрон мешавем ки чаро қарзҳои Барселона бештар аз миллиард мебошанд. агар гӯем ки ҳами Барселона қариб барои Месси мавҷудият дорад, хато намекунем. ҳарчанд ки Месси ҳам ба буҷаи Барса соли 10 миллион фоида меорад. барои имрӯз тамом. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.